ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони ҳамешагии канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми дур аз ватан. Дӯстон, имрӯз 16 апрели соли 2025 навор кардам бари шумо. Навори имрӯза бовар канед беҳад навори хуб мешавад. Дар навори имрӯза чи ҳаст бардор? Hyundai Avante, Mercedes-Benz S-класс ҳастай, C-класс дӯстон, BMW 5 Series, C Series, Daewoo Nexi, ваз 210706 хулас аз ҳар намуди мошина ҳастай ки навори имрӯза ба шумо беҳад маъқул мешавад. дӯстон, барои реклама кардани мошини худ ёки хона ёки замини худ дар WhatsApp мо метавонед ки муроҷиат кунед. Авто ТВ ҳамеша дастгири шумо бардор. дар масъалаи лайк ва обуна шудан бепарвогӣ накунед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оидами система кору фаъолият мекунанд. Борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар омада ба Ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба Ҷузистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ёвон, Восе, Куло, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. Марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада роӣ кунед, иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. инак мегзарем дӯстон ба эълони якми имрӯзамон. Эълони якмон чие? Hyundai Avante солиш 2007 ки якамон ба мо равон карда, ман имрӯз насиб боша пешкаш шумо мегардонам дӯстон. солиш 2007 дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ қарор дорад. Ин ҳол дар Калхозободе ки шумо хитоб медонем бардоро 77 000 нархи мошина мегӯяд. Боз ҳатман аз номи канали мо муомила кунед, яъне ки занг занед, арзонтон мекунад иншоалло. Бензини холӣ, аби моторш 1.6 оддӣ, коробка боша автоматика бардоро. Рақамо 758 98 20 20, ида телефони дастӣ ва охирш 23 47 айнаида WhatsApp. ҳуҷҷати солона дора бардоро. тақрибан як 16950 таига пробег дора. хай хулас мошин соза 4 баллони 70%. ай гирифтагӣ мега бардоро. пушаймон шидагӣ нестам. пул дар кораи савдош мекунам. ба эълони деюм мегзарем. як таига Астраев ки солиш 1994 дар шаҳри Душанбе айни ҳоли мошин қарор дорад. дар он шабинен салонш бад нест шер бачо. 19 000 нархша гуфтаст якамон бо ҳатман муомила мекуна, яъне бензини газай. солиш 94 19 000 сомонӣ бардоро. дар кузови седан аллакай ба шумо маълум. аби моторш 1.6 коробка бошаш механика. рақамо 948 11 11 02 WhatsApp яка ва ҳам дасти марҳамат занг закада. бардоро азиз, мошин мотор умуман расход надорад. ҳуҷҷат утилизатсия дорад. марҳамат 1.6 дастай моторш. харидори ҳаққӣ занг зана мега аз наздик боз насиб боша мега арзон мекунемш. ба сеюм эълон мегзарем дӯстон. Daewoo Matiz солиш 1999 дар шаҳри Душанбе мошинчара бинед. Красный свет. ира бисёртар ака бонвон ҳавас дорад. свети сирхда 23 000 нархи мошина гуфтаст. боз муомилаш аз номи канали мо ҳашер бачо. бензин, коробка боша механика, моторш 08 беҳад кам расход бо бензин дастай. рақамо 918 22 36 35 телефони дастӣ ва 555 боз 55 10 32 анайда боша WhatsApp астай. бача, як сола бо ҳуҷҷат дора. мошини ягон расход надора. алиш намеша. утилизатсия дора. ҳуҷҷатош 11 моҳи дига карочи мондагие. намарҳамат касе харидор аста када замда аз номи канали мо. ба эълони чорми Авто ТВ мегзарем. дӯстони азиз, хаки одамияй ҳами якамон мардуми Шурободай Бозоров Тоҳир, Акай Тоҳир паспорта мега ба як карта Европа дар тарафҳои ҳами Саховат, Сирк гумош кардагим. илтимос касе ки агар ёфта бошад дами рақамои 9366300 занг бизане якада бо призам дора карочи. панҷум эълон мегзарем дӯстон. ваз 21 13 солиш 2008 дар Хуҷандай
20000 сомонӣ нархи ВАЗ 2113 рафтасе. Ана бошад мотораш бачо. Бензини холӣ, аби моторш 1.5. Коробка боша механика шер бачо. 20000 рафтасан. Рақамаш 928 75 59 59. Телефони WhatsApp ва ҳамдасти яка. Тонировкаш бошад 1 сол. Техас мотор 11 моҳи дига. Утилизация ҳастай. Биё мега бардор, агар мошин маъқул нашид, бо метавонӣ ки бигарди барай. 1000% мотор коробка хадои гаранта дора, яъне мошинча соза шер бачо, занг бизана када. Элони шашм мегзарем. ВАЗ 2110 солаш 2004 дар шаҳр Душанбе. Холи бензин 1.6 мотораш, коробка механика 11500 сомонӣ гуфтеса, якамо нархи 21 дара. Коробка механика. Рақамона 152 0007 WhatsApp яка ва ҳамдасти марҳамат акада занг мизанед. Дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор, коробка, хадои иш боша 100%, 4 та баллончаи 70% дига дора, як аккумулятори нави дига зайгай. Моторш Приора. Радной краска яхча, яъне ки краска как несте. Ҳуҷҷатош не ки бучидаги срочно мефуршаш мега. Илтимос хардори яқи занг мизан 11500 сом даст. Байлони ҳафтум мегзарем 2115 дига. Ира солаш 2004 май. Дар Фархорай. Бардорои Фархорай агар тамоша кардесе навори мора, агар маъқул тонишида боша, хоҳишмандам фикри ақидатона дар комментария бинависонед. Солаш 2004 18500 сомонӣ мега, якамон газ бензинай, аби мотори 1.5, коробкаи бошад механика. Рақамон 907 44 1963 WhatsApp яка ва ҳамдастӣ. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега. Мотор хадоиш каги, аккумулятор бошад нав, баллону нав, камуди надора. Не ки документош бучидаги утилизация ҳатто надора. Ина бинен 2115 2004 сол 18500 сомонӣ мегири. Як ҳуҷҷатш мекунӣ бардор, тамом. Байлони ҳаштум мегзарем. Як тайга ва аз 2115 ира соли 2001 дар шаҳри Душанбе айни ҳол мошинча қарор дорад. 11000 мега нархи мошина. Бардор вақтон бабинем ҳолатша состоянша ба чашми сар, яъне ки баҳо бутен. Ва фикри ақидатон дар бораи ҳамин мошинҳо дар комментария ма бинависонед. Гази холӣ аби мотори 1.5, коробка механика. Рақамо 007 24 22 11 WhatsApp яка ва ҳамдастӣ. Мошин на хадоай мегардад. Да гап мега ҷавоб метам. Барои гаштани худам мега мошинчаро тупчака мақсад ҳай мекунам мегардам. Айни ҳол маблағ дар кор шудааст, аз ҳамин сабаб мефурӯшам. Ина марҳамат бардоро, касе ки харидори ҳақиқӣ ҳастай, харидори ҳақиқӣ лутфан занг бизанед. Боқӣ монда маълумотро аз ака тариқ телефони дар WhatsApp ёки дастиш бигиред. Байлони нуҳум мегзарем. ВАЗ 2106. Ана нигоҳ кунед як бардоро. Нархи ҳам созай. Неки солаш ба фикрам ки камтара кенатар 1989 солаш. Дар Душанбе 9000 сомонӣ. Ира ҳам бачаҳое ки мақсад гуфтем одам ки сумдор ҳастай 9000 мехариш, бо ҳами хайдигар расход мекунӣ бардор. Мақсад салон шалиш мекунӣ, балонуша, тонировкача бардоро я тайга документш мекунӣ, ба мошин мешава. 1989. Мошин молодёжне. Газ бензин, аби мотори 1.6, коробка механика. Ами мошина бардоро медонем ки даронаш шуда, барами сабаб бисёр одам интерес дорад. Рақам 550 55 56 55 WhatsApp якада занг бизанед карочи. Байлони даҳам мегзарем. ВАЗ 2106. Бача, ин мошина би рост дига ҳавасет мехадам, рост дига пул надорам. Агар не ози худам мегиримаш бардоро. 2003 солай дар Хуҷандай. Нархшам соз. Аби моторш боша вообще кам расход. Бензини газай, аби моторш 0.6 бардоро. Шутка нест. Коробка механика 2003. Гуфтам одам ки мошин нав балоғат дарасидаги дар Хуҷандай 13000 сомонӣ мега. Даронша нигоҳ кунен, салонша бад нест. Чотка каунай моика бровардай. Палисос кадай Исусе мошин нав панав 13000 сомонак.
928 67 16 00 ватсап яка ва ҳам дастӣ метавонед ки када занг бизанед. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Тозай Техас Мотор 1 сол дига утилизатсия нав бисёри баъд бо арзон ҳамеша мо муомила ҳам доштааст нигоҳ кунем бардоро. Марҳамат касе ки харидора мега савдо дар назди мошин. Ба илони 11 мегзарем дӯстон. ВАЗ 21099 ака ба шумо маълуме ки краскаш навай, мотор коробкаш иёшхай созай. Динамикоша дидем бардоро. Мехона гӯшот кар мешавад. Дар душанбе соли 1997 7000 сомонӣ бачаи шутка нест. 7000 сомонӣ мошин тоза бу плюс и. Бензини холӣ аби мотори 1.5 01 фарқ еса аз баъзе мошина хулас коробка механика. Рақамо 005 75 65 65 ватсап яка ва ҳамдастӣ марҳамат занг бизанед када муроҷиат кунед. Рафта ё ки мошина аз назди як ваҷдени кенша бачо. Як Исуса ҳайкина агар маъқултон шавад бигиред. 7000 даст. 12 элон мегзарем. Дайво Некси соли 1995 Нексиёра бешухи эълон кардана худмуже любител Некси шидагим 11500 сомонӣ шутка нест. Бензин плюс газ. Аби моторш 1.6 коробка боша механика. Рақамо 4 то 0 94 006. Ба фикрам ки фаҳмошед 4 та 0 94 006 ватсап яка ва ҳамдастӣ. Срочно мефурӯшим мега. Мошина ҳолатиш хубай. Состояниеш бад нест. Як камуди дора. Камудиш ҳамин ки документ надора. Бе документ бардоро ягонҷо бурома намешавад. Документ мекунӣ баъд ҳай мекунӣ мегарди. Занг мизанем маъқултон боша агар. Ба илони 13 мегзарем дӯстон. Комментария зиёд шид дастгирӣ кесе мардо аз шумо миннатдор ҳастам. Яъне комменти мара паркайсен ва ҳам подписатсия кесе мардоро. Асрааш мо мардар гуфт ки солиш ай 2005 6 7 яъне ки боло боша. Асрааши имрӯзамон солиш 2009 ки дар ваҳдатай шутка нест шербачо 45000 нархи мошина гуфтесам бензини холӣ. Мошина ме кит хурдаги нест карочи гуфтем одам. Бензини холӣ 45000 мега. Аби мотори 1.6 коробка механика. Рақамо 915 61 43 48 ватсап яка ва ҳамдастӣ. Дар ҳолати хуб қарор дора мошин. Утилизатсия дора. Моторш, коробкаш, хадаваш иё боша 100% сумдаркура ҳамин сабаб мефурӯшим мега. 10009 Астра Аш 45000 холи бензине. 14 элон мегзарем дӯстон. Элон 14 мон як тага Астраҷи. Любителои Астраҷи ҳаминҷо боша агар ира солиш 10000 май. Мошинча гуфтам одам ки бақагияй ягон камуди надора. Зеби ҳайкини дора мошин дар шаҳри Душанбе. 51000 гуфтесан айни ҳол 10000 май солиш. Астраҷи имрӯзамон газ бензин аби мотори 1.6 коробка боша механика. Рақамо 4 та 0 82 086 ватсап яка ва ҳамдастӣ марҳамат ки када занг бизанед. Мошин дар ҳолати заводии худаш қарор дора, яъне ягон грамм камудӣ надора. Ман дили дур нарава. ҳуҷҷатҳои солона дора боз. Плюс и утилизатсия ҳам дора. Танировкаш не ки бучидаги бардоро, танировка надора. Фавран фурӯхта мешавад. Харидорои ҳақиқӣ да мега 51000 сомониш гуфтесан. Элони 15 мегзарем. Бардор ҳамин танировка расходи зиёдати агар таг бигирем. Аммо мошина агар харидорӣ кардем дигар танировкаш накунем. Mercedes Benz C-класс солиш 1994 дар Душанбе ай 37000 нархи мошинчара гуфтесан. Гази бензине. Аби моторш 1.8 коробка боша механика. Агар автоматика ҳамин бад бор ки ин мошин як 10 миллион намекашид ба назарам. Алакай подписчикои канали Автотоё мехариденаш бисёро маида боварӣ дорам. Рақамо 889 97 95 95 ватсап яка ба ҳамдастӣ. Марҳамат акада занг бизанед. ҳуҷҷат утилизатсия дора. Абиёми ҳамаш кагияй. Хулас проблема надора. Элони 16 мегзарем. Як тага Mercedes Benz S-класси имрӯзамон ки солиш 10000 май бардоро. Дар шаҳри Душанбе бензини холӣ. ба шумо маълум ки дар кузови универсал дӯстон аби моторш беҳади бад калон.
5 ҳам мехӯракӣ бензина расходи зиёдатия бардо хай коробка автомат рақамо 777 11 67 67 ватсап яка хеле дӯстдорони мерседес ҳам ҳастан мақсад харидорӣ мекунам 50000 нархи мошина гуфтасан харидори ҳақиқат занг бизанед бо иншоалло ки арзон мекунем мега хулоса мошин 100% просто сум дар кор мега барои мефурӯшимаш элони 17 мегзарем элони 17-мон як тага Mercedes Benz S класси имрӯзамон 1995 и хеле нарх навора ҳама вақт бардоро бари шумо пешкаш фақат автотоӣ мекуна 23000 нархи Mercedes гуфтасан солаш 1995 дар шаҳри Спитамен айни ҳол бензини газ аби моторш CVD коробка автомат дӯстон рақамо 928 51 15 11 ватсап яка ва ҳам дастӣ марҳамат занг бизанед мошин нахадай утилизатсия техосмотр дора срош намефурӯшимаш мега фақат харидори ҳақиқӣ да элони 18 мегзарем дӯстон BMW 5 серияси имрӯзамон ки соли 1998 дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ қарор дорад 38000 нархи BMW рафтесан 5 серияс бо плюси холи бензин аби моторш 25 коробка боша механика рақамо 939 рақамои тисел ва ҳам ватсап ва ҳам дасти яка яъне 939 06 1001 ватсап яка ва ҳам дасти нахадоя мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ яксола техосмотр утилизатсия документ неки надора техосмотр утилизатсия иш ҳаст документ надора илтимос беҳуда занг назанед мега касе ки харидори ҳаққӣ нестай хоҳишмандем да акай шумо элон 19 мегзарем дӯстон як тайга BMW 3 серияс ки солаш 1999 дар душанбе 39000 гуфтесай яъне ки ясм кам 40000 бензини холӣ аби моторш D коробка механика рақамо 558 25 02 20 ватсап яка ва ҳам дасти марҳамат акада занг бизанед нав мега 4000 сомонида документ плюс утилизатсия кам касоне ки нархҳои беинсофона мекунад мега яъне хоҳишмандам аз шумо занг назанед фақат харидори ҳаққӣ мошин хелаки таппа тайёра мерай мегири ҳай мекунӣ мегарди бардор документ ясола уже кайге боқимондааш дар сурат маълум салон хай кожа тоза коробка ҳамиқакӣ механика агар автомат мебуд боз хубтар мешид ба элони 20 мегзарем элони 20 ҳамин яки бардор ба анҷоми барнома расидем як лайк ба ҳамин каналда обунашдан фаромӯш накунед рақамҳои мо барои реклама кардан чизе бошад мошин бошад мошини хона бошад хона замин чизе ки ҳаст метавонед дар ватсап муроҷиат кунед дар номерҳои баъдӣ эълонаш мекунем боқӣ дар паноҳи худо бошед то номерҳои оянда хидмат ёру мададгортон паноҳтон ба худо шер бачаҳо.